Эй, бобои хан рашда. Э, ҳоҷӣ! Э, ҳоҷӣ, бихе бача, расидем. Расидем. Расиде? Дар Хуҷанд расидем. Девнаи ҳозир шиштем ку? Расидем, чокаи. Чӣ хела раҳру? Хуҷанд амҷа? О, ача, дар Хуҷанд расидем. Бешухӣ? Бешухӣ. Э, бача, расиде бешухӣ? Самолёти заминакак омадаем. Э, ит номуҳтарам ҳам ҳай менаки таксиро бераҳмуша меай, бовар ку, ин қадар ҳай мекуна. Эй, ӯ ҳами ча хай уҷа обед кардем, шаҳристон давод, намоз хондем, я ним соат чанд қа дига вақт шид? Да 3,5 соат диди? 3,5 соат, 3,5 соата расидем. Ма гӯш ку, ма факту ҳуҷҷати рақам қати мегӯм, 3,5 соат ин номумкин ай Душанбе. Озиам хелия, озиам хелия. Диди, ба ин рӯзо мо расидем, ки 3,5 соата ай Душанбе ба Хуҷанд меояд. Ин рӯзоро ина мо дидем. Чӣ хели рӯзо буд? Э, рӯзое буд, ки 2-3 рӯз дар Ағба мемондем, Ағбада мемондем. 3 рӯз? 2-3 рӯз дар Ағба мемондем, ба иҷа меомадем. Ай, ба хеле нагу, дар иҷо ози. Ё гулако чира дидия, зинда боше, яки ҳамин таксира бераҳм будайда. Мега 3 рӯз, дар 3 рӯз мембародам дар. Э, уҷада хай на 2 рӯз ина. Хай 2 рӯз. 2 рӯз, 2 рӯз камш мер. Рафтем, хай.